салом бинандагони гиромӣ, барномаи дар мавзӯи рӯз аст ва имрӯз мо пиромони яке аз қонунҳои таърихӣ арзишманд ди давраи соҳиби истиқлолӣ, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф суҳбат хоҳем кард. тавре маълум аст, бо ташаббуси пешвои муаззамии миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таърихи навини Тоҷикистон 17 маротиба қонунҳои авф қабул гардиданд, ки дар натиҷа ҳазорон нафар ба ҳаёти осоишта фаро гирифта шуданд. қонуни нави ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф идомаи мантиқии ҳамон сиёсати инсонмеҳварии пешвои муаззамии миллат аст, ки тибқи ҳисоботҳои пешакӣ ба зиёда аз 18 000 нафар татбиқ хоҳад гашт. бо мақсади шарҳи бештари мавзӯи мазкур дар студияи мо ҳузур доранд вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, Дӯстмуродзода Сурайё, Икромӣ Фазлиддин. ҳадафи асосии қабули қонуни авф дар чӣ аст ва он ба кадом арзишҳои инсондӯстона такя мекунад? қабули қонуни авф пеш аз ҳама таҷаллии принципи инсондӯстона мебошад, ки тавассути он шахсон, маҳбусон аз адои ҷазои ҷиноятӣ пурра қисман озод карда мешаванд ва ҳамзамон баъзе категорияҳои ҷиноятҳо ҷазои онҳо кам карда мешавад ва маҳз ҳамин принсипи инсондӯстона водор ба он мегардонад, ки шахси маҳбус ба ҷомеа баргардад ва дар ҷомеа мақоми худро аз нав касб намояд ва дар оянда тавонад, ки ба низоми муносибатҳои ҷомеавӣ ва низоми меҳнат баргардад. албатта мутобиқгардонии иҷтимоӣ рукни асосии барои авфшудагон мебошад, чунки онҳо пас аз адои ҷазо дар ҷойҳои махсус барои он муқаррар гардида ба фазои озоди кишвар бармегарданд ва ин фазои озод ба онҳо бояд шароитҳоро фароҳам овард, ки онҳо тавонанд малакаҳои иҷтимоии худро барқарор намоянд, чунки арзишмандтарин малака дар ҷаҳони имрӯза ин барқарор кардани иртибототи ҷомеавӣ мебошад ва анамин барқарор кардани иртиботи иҷтимоӣ ба онҳо метавонад имконият фароҳам оварад, ки онҳо ба ҳаёти имрӯзаи осоишта баргарданд. ва албатта боз чанд ҳадафи дигар дорад авф. яке аз ҳадафҳои он пеш аз ҳама ин татбиқи моддаи 5 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки дар он инсон ҳуқуқ ва озодиҳои ӯ арзишҳои олӣ ҳисобида шуданд ва маҳз тавассути авф анамин механизми қадр намудани арзиши олӣ барои инсон, яъне озодӣ таҷаллӣ мегардад ва маҳз тавассути авф давлат механизми худро барои озод кардан ва механизми давлати худро барои кам намудани сатҳи ҷиноятӣ матраҳ месозад ва албатта авф ҷомеаро иттиҳод мебахшад. авф ҳамгироӣ ва ҳамраъии ҷомеаро ба вуҷуд меорад, ҳисси ғамхорӣ ва муроқибатро боло мебардорад ва ба ҷомеаи Тоҷикистон ва ҷомеаи мардумӣ шаҳрвандӣ авф як падидае ва зуҳуроте мегардад, ки онҳоро барои ба маҳбусон муносибати хуб кардан ва ба ҳаёти муқаррарӣ баргардондан ба онҳо ҳам имконият ва ҳам ангезаҳо медиҳад. қабул шудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф бо истифода аз ҳуқуқи конститутсионӣ аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷумлаи тадбирҳои навбатии пешвои адолатпарвари давлати мо мебошад. ва ҳамагон маълум аст, ки таъини ҷазо ба шахсони содирнамудаи ҷиноят барои таъмин намудани адолат ва волояти қонун ва таъмин намудани суботу амнияти ҷомеа чораи зарурӣ мебошад. вале бояд дар назар дошт, ки инсон ҳамчун ҷузъиёт ва офаридаи олӣ ҳамеша ба эҳтиром, ҳифзу ҳимоя ниёз дошт ва дорад. бинобар ҳамин авф кардани гуноҳи шахсон ҳам ба хотири эҳтиром гузоштан ба ҳаёти инсон, ба роҳи дуруст баргардондани онҳо ва барои таъмини рушду суботи ҷомеа ва давлат хеле муҳим мебошад. аз ин нуқтаи назар қонуни мазкур ба шахсоне, ки ҷиноят содир кардаанд, имконият медиҳад, ки ба роҳи дуруст баргарданд ва ба наздикону пайвандони худ пайваста ба кору фаъолияти созандаи давлат яъне машғул шаванд. арзиши
оли доштани иқдоми башардӯстонаи пешвои муаззами миллат аҳамияти иҷтимоӣ бузург дорад, зеро давлат бори дигар ба он шахсоне ки кирдори ношоям ҷиноят содир карданд имконият медиҳад ки онҳо ба ҳаёти осоишта бозгарданд. агар таъиноти қонун дар ҷомеаи башардӯстона ин ҳифзи тартибот бошад, пас мақсади авф ин бахшиши ҷазо нест, ин балки фароҳам овардани имконияти нав барои бозгашт ба ҳаёти осоишта аст. таҷрибаи ҷаҳонӣ нишон медиҳад ки авф ҳамчун василаи татбиқи принсипҳои инсондӯстона дар бисёре аз давлатҳо истифода мешавад. мегуфтед ки таҷрибаи тоҷикистон бо роҳбарии пешвои муаззами миллат дар ин самт чӣ дастовардҳо ва хусусиятҳои хос дорад? моддаи 64 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон чунин муқаррарот дорад: президент ҳомии конститутсия, қонунҳо ва ҳуқуқ ва озодиҳои шаҳрванд мебошад. ва маҳз дар ҳамин ҷо дар қабули қонун дар бораи авф президенти кишвар таҷаллии бошукӯҳи ҳомӣ будани худро нишон медиҳанд ва ду принсипи калидӣ онро барои ҳамагон рӯнамоӣ менамоянд. пеш аз ҳама мо гуфтем принсипи инсонгароӣ, инсондӯстӣ, ки ин принсипи беҳтарин ва арзишмандтарин дар худи ҷомеаи ҷаҳонӣ мебошад ва тавассути қабули санадҳои меъёри ҳуқуқӣ ки ба дигарон хоса вобаста ба авф барои сабук кардан, аз адои ҷазо пурра озод кардан, барои онҳоро аз маҳбас баровардани миқдори зиёди одамон боис мегардад. беш аз ҳама ин принсип ба ҳамон инсонгароӣ ва инсондӯстӣ такя меёбад ва давлат дар ин ҷо ҳамчун механизми ба амалибарории ин иқдом ташаббус нишон медиҳад ва ҳифзи худро ба ин васила зоҳир менамояд. вале боз як принсипи дигаре ҳаст ки ба сифатҳои хоси пешвои миллат ва таҷаллинамоии сифатҳои худи роҳбари давлатро ҳамчун сарвари оқил, тавоно, сарваре ки андешаи хеле амиқ доранд ва вобаста ба ин андеша онро то ҳадде ҳамраъӣ бо ҷомеа оварда расонданд ки онҳо тавонанд ҷомеаи имрӯза дар ҳамраъии якдигар бошанд ва ин андешаи худро тавассути қонуни авф, яъне принсипи шафқат амалӣ месозанд ва ин принсипи шафқат ин сирф принсипе мебошад ки хос ба сифоти шахсӣ аст ва дар ҳамин асно роҳбари давлат намуди олии сифатҳои инсониро ҳам дар худ таҷассум менамоянд ва ҳам онҳоро тавассути ин иқдом амалӣ менамоянд ва айни замон аз рӯи конститутсия ҳамчун сарвари кишвар ва аз рӯи иртишооти қалб ҳамчун шахсе ки арзишҳои олии инсонро дар мадди аввал мегузоранд баромад менамоянд ва албатта принсип ба он оварда мерасонад ки раҳмдилӣ, ғамхорӣ, ҳамраъӣ, ваҳдати миллӣ дар ҷомеа тавсеа ёбад ва ҷавонон ки имрӯз қисмати зиёди ҷомеаи кишварро ташкил медиҳанд вобаста ба ин принсипи оина, яъне ба он нигоҳ карда барои худ гирифтани сабақро касб менамоянд. бахшиши гуноҳ яке аз падидаҳои муҳими сиёсати ҳуқуқии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб меравад ки ҳанӯз аз солҳои аввали соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон дар меҳвари сиёсати инсондӯстонаи пешвои миллат ва тоҷикистон қарор дорад. ва дар ҳамин маврид як нуқтаро бояд ёдовар шуд ки афв кардан, бахшидани гуноҳҳо танҳо ба он сиёсатмадорон ва сарварони мансуб аст ки онҳо адолатпеша мебошанд. ва тавре ки ҳусайн воизи кошифӣ фармуданд, афв фармуданд муборак хислатест, ҳар ки афв дорад соҳибдавлатест. бешак гузашт кардан, бахшидани гуноҳ ва оғӯш шудан ба сӯи мардуми раҳгумзада аз бузургии қалб, хиради азалӣ ва қудрати ботинии пешвои муаззами миллат гувоҳӣ медиҳад. нақши президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар татбиқи сиёсати инсонмеҳварона ва раъятпарварона хело назаррас ва таърихӣ ҳам ҳаст, чунки пеш аз ҳама ин ваколати конститутсионии президенти кишвар аст ки طبق конституция ин ваколати навбатиро барои таҳкими сулҳ, барои поздоштани ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ин қонуни авфро
ташаббус карданд, мегуфтед ки нисбат ба кадом маҷмӯи ҷиноятҳо ва кадом гурӯҳи шаҳрвандон муқарраротҳои ин қонун татбиқ карда мешавад? дар қонун дар бораи афви ки қабул гашт, доираи фарогирии шахсоне ки аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод мешаванд воқеан хеле мутаассиркунанда аст. ва агар онҳоро аз рӯи таслифот гирем, чунин мебарояд ки доираи шахсоне ки аз адои ҷазои ҷиноятӣ озод мегарданд аз занон, ноболиғон, шахсоне ки синну солашон аз 55 боло мебошад, маъюбони гурӯҳҳои якум, дуюм, сеюм ва шахсоне ки ба бемориҳои гирифтори омоси бадсифат дар дараҷаҳо гирифтор шуданд ва баъдан шахсоне ки тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ба амалиётҳои ҷангӣ берун аз давлат сафарбар карда шуданд ва ҳамзамон иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва ба онҳо ҳаммонанд дохил мешаванд. Аз рӯи категорияи ҷиноят дар қонун дар бораи афв кулли категорияи ҷиноятие ки афв онҳоро фаро мегирад оварда шудааст. Яъне категорияи ҷиноятҳои на чандон вазнин ва дараҷаи миёна ки ҳадди аққали ҷазо то 5 сол муайян карда шудааст. Категорияи ҷиноятҳое ки ҳадди аққали ҷазо то 8 сол аст ва ба категорияи ҷиноятҳои вазнин медарояд ва категорияи ҷиноятҳое ки махсусан вазнин мебошад вобаста ба адои ҷазо дар ҷойҳои махсуси он аз 4-3 ҳиссаи он адо карда бошад аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод мешаванд ва боз шахсоне ки ба содир кардани ҷиноятҳои қисмҳои сеи моддаҳои 200 ва 201 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон то рӯзи қабули ин санад аз 3-2 ҳиссаи ҷазоро адо карда бошанд озод мешаванд. Қисмати хеле муҳими қонун дар бораи афв ин аст ки доираи шахсоне ки парвандаҳои ҷиноятишон дар таҳқиқ, тафтишоти пешакӣ ва баррасии судҳо мебошанд ва шахсое ки аз рӯи беэҳтиётӣ ҷиноят содир карданд ва ҳамзамон шахсоне ки ҷиноятҳои начандон вазнин ва ҷиноятҳои вазнин карданд новобаста аз муқаррароти қонуни афв аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ба истиснои шахсоне ки ҷиноятҳои қисмҳои 1, 2, 3 моддаҳои 245, 247 ва 292 кодекси ҷиноятиро содир карданд ва маблағи зарарро пурра талофӣ карданд аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод мегарданд. агар ба мазмуни меъёрҳои қонуни афв назар афканем, мо мушоҳида карда метавонем ки доираи татбиқи қонуни мазкур ба он шаҳрвандоне равона карда шуданд ки имкони ислоҳ шудани онҳо ва имкони ба мутобиқшавии онҳо ба ҷомеа хеле ва хеле наздик аст ва ҳамзамон ба муқаррароти меъёрҳои моддаҳои 6 ва 9 агар назар афканем, як қатор ҷиноятҳое ҳастанд ки нисбати онҳо маҳдудиятҳо вогузор карда шуданд. Яъне агар нисбат ба шахсоне ки ҷинояти вазнин махсусан вазнин содир намуданд, ин гурӯҳе ҳастанд ки нисбати онҳо қонуни афв татбиқ карда намешавад. яке аз ҳадафҳои асосии афв фароҳам овардани имконияти нав барои ислоҳи шахс аст. ҷомеа ва оила дар мутобиқшавии шахсон чӣ нақш доранд? моддаи 18 қонун дар бораи афв мақоми ваколатдориро ки вобаста ба татбиқи қонуни афв ва баъд аз татбиқи қонун фаро гирифтани маҳбусоне ки аз адои ҷазои ҷиноятӣ озод мешаванд мушаххас кардааст ва ин мақомотҳои иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Бадахшони кӯҳӣ, вилоятҳо, шаҳри Душанбе, шаҳрҳо, ноҳияҳо, мақомотҳои худидоракунии маҳал, деҳотҳо ва ҷамоатҳо мебошанд ки онҳо пас аз татбиқи қонуни афв бо шахсони маҳбус корҳои муайянеро бояд анҷом диҳанд. вобаста ба ин мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ дар вилоят, шаҳр, ноҳия ва шаҳрҳо ва деҳотҳо бояд категорияи муайяни шахсонро ба ғайр аз шахсоне ки бемор ҳастанд ва ниёз ба табобат доранд, ғайр аз шахсоне ки маъюб ҳастанд ва ниёз ба он дорад ки дар он интернатҳо ҷойгир карда шаванд, бояд бо кор таъмин намоянд ва баъдан яке аз категорияи хеле нозук ин ноболиғон мебошад ва ҳамин тариқ
ҷомеа ва оила ҳамчун ниҳоди калидӣ дар ин ҷо бояд онҳоро ба оғӯши нарми худ гиранд, ба онҳо хушбин бошанд, бо онҳо таҳаммулпазир бошанд ва аз рӯи суннатҳои ҷомеаи худамон, аз рӯи оне ки имрӯз ҳар як инсон дар муҳити оила камол меёбад ва бо муҳити нарми оила фаро гирифта мешавад, ҳамин муносибат ба онҳо низ карда шавад ки онҳо худро мутобиқгардонии худатонро роҳат дар ин ҷомеа ҳис намоянд. Ва дар баробари ин мо гуфтем арзишмандтарин малака дар ҷомеа ин барқарор кардани иртиботи иҷтимоӣ аст ва барқарор кардани он на танҳо аз мақомотҳои ваколатдори давлатӣ, балки аз ҷомеа, аз аҳли ҷамоатчигӣ ҳам вобаста мебошад. Мо ки вакилони мардумӣ дар миёни мардум ҳастем, медонем ки имрӯз маҳз ҷомеа дар шакли ҷамъ, дар шакли ҷамоатҳо метавонад ба ин гуна шахсон мусоидат ба он кунад ки онҳо ҳар чӣ тезтар ба ҳаёти муқаррарӣ баргарданд. Ва ҳамаи он арзишҳое ки мо гуфтем, арзишҳои маънавӣ, ахлоқӣ, арзишҳое ки инсонгароӣ, арзишҳое ки моро водор месозад ки ба якдигар меҳрубон бошем, ғамхор бошем, гуфтори нек, рафтори нек, пиндори нек, ба ҳамаи анамин маҳбусон бояд яксон аз тарафи ҷомеа рӯнамоӣ гардад. дар баробари мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, шаҳраку ноҳияҳо, вилоятҳо, инчунин ҷомеа ва оила низ ба ин масъала бояд диққати ҷиддӣ зоҳир намоянд ва кӯшиш ба харҷ дод ки арзишҳои олии башардӯстӣ иҷро шаванд. Яъне пеш аз ҳама барои ба ҳаёти муқаррарӣ мутобиқ шудани шахсоне ки тибқи қонуни мазкур ба озодӣ баромаданд, заминаи мусоид фароҳам оварда шавад. Пеш аз ҳама эҳтироми шаъну шарафи онҳо бояд ба роҳ монда шавад ва ҷиҳати дар ҷомеа пайдо намудани мақоми худ ба онҳо, ҷиҳати аз ҷумла ба кору шуғли доимӣ фаро гирифтани онҳо кӯмаки ҳаматарафа расонем. Зеро ҳамаи ин шахсон ҷузъи ҷудонашавандаи ҷомеаи мо мебошанд ва аллакай сабақи ҳаётро гирифта ислоҳ шудаанд. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки ҳамсуҳбатони мо буданд вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Дӯстмуродзода Сурайё ва Икромӣ Фазлиддин. Қонуни Авф идомаи мантиқии сиёсати инсонмеҳварона ва раъятпарваронаи пешваи муаззами миллат аст ки ба таҳкими раҳму шафқат, инсондӯстӣ ва аз ҳама муҳимаш эҳтироми ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд мусоидат мекунад. То барномаҳои дигар дар фазои сулҳу субот, ваҳдати миллӣ ва дастовардҳои навини Тоҷикистон саломату сарбаланд бошед.